ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар наводи имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Моро бо лайкҳои худ дастгирӣ кунед. Мо боша наворо оғоз мекунем. Чанд рӯз пеш журналистҳо аз Ислам Махачев пурсиданд, ки дар ду вазн чемпион шудан мехоҳӣ ё не. Ислам Махачев бошад дар ҷавоб гуфт, ки бале, чаро не. Ва Ислам гуфт, ки ба вазни нимёна баромада метавонист. А имрӯз бошад чемпиони вазни нимёна Камаруддин Усман гуфт, ки бо кадом шароитҳо ӯ бо Ислам Махачев муҳориба мегузаронд. Аввалин коре, ки Ислам Махачев бояд кунад, и дар вазни сабук чемпион шудан аст. ҳозир Ҷастин Гейҷ довталаби навбатӣ аст ва ӯ ҷанговари оддӣ нест. Мо ҳамаамон ин чизро хуб медонем. Аммо агар Ислам чемпион шава ва ман баромад карданро идома диҳам, пас ман қувваозмоӣ карданро дӯст медорам. Ман визувҳоро дӯст медорам ва ягон вақт аз визувҳо намегрезам. Барои ҳамин, агар ки Ислам чемпион шава ва бо ман ҷангидан хоҳад, пас мо меҷангем, гуфтааст Усман. ҳамчунин Камару Усман гуфт, ки омода аст, ки бори сеюм бо Колби Ковингтон вохӯрад ё ин ки бо ғолиби муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнс. ва дӯстон, дар ҳақиқат Камару Усман аз визувҳо наметарсад ва чӣ хеле ки мебинем ӯ барои любой муҳориба омода аст. Президенти UFC Дана Вайт умедвор аст, ки ташкилот бо чемпиони вазни Фрэнсис Нгану маслиҳат карда метавонад, то ин ки шартномаи нав банданд. Худи Нгану чанд маротиба гуфт, ки нияти UFC-ро тарк карданро дорад, аммо Дана Вайт боварӣ дорад, ки онҳо маслиҳат карда метавонанд. Фрэнсис дар Камерун аст. ӯ назди оилаи худ рафтааст. рӯзҳои наздик ӯ бояд, ки баргардад ва мо якҷоя ҷамъ мешавем. гӯш кунед, дар таърихи ташкилоти мо танҳо як шахс ҳаст, ки мо бо ӯ маслиҳат карда натавонистем. ин шахс Фёдор Емеляненко аст. ман дар назар дорам, ки танҳо бо ӯ шартнома баста натавонистем. умуман, ман умедворам ва ҳатто боварӣ дорам, ки мо бо Фрэнсис маслиҳат карда метавонем, гуфтааст Вайт. чанд соат пеш ташкилоти Eagle FC расман эълон карда гуфтанд, ки муҳорибаи унвонӣ байни чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов ва Довталаб Александр Шилименко барҳам хӯрд, яъне атминӣ шуд. дар он ҷо навишта шудааст, ки Шилименко дасти худро барқарор карда натавонист ва аз ҳамин сабаб ин муҳориба барҳам хӯрд ва акнун барои чемпион рақиби нав кофта истоданд. ҳамчунин дар ин бора худи чемпион Фаридун Одилов фикрҳои худро низ баён кард. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ чунин навишт: ман ба шумо хабари ғамгин ва барои касе хабари шодӣ дорам. ҳама он нафароне мегуфтанд, ки гӯё Шилименко рӯҳан сахт аст ва ӯ дар ҳоли мурдан боша ба ҷанг мебарояд. Шилименко ягон вақт аз ҷангҳо даст намекашад. ӯ ҷанговари крутой аст. ана Шилименкои шумо ҳаво будааст. ҳама намуд эҳтиромро нисбати ӯ гум кардам, чунки ман чунин мешуморам, ки ӯ зидди ман ҷангидан нахост, баъди оне ки ӯ барои худ муҳориба зидди Магомедро пайдо кард. ҳамаи корро то охир кашонд, то муҳориба аз як моҳ камтар монд, а ӯ боша нав акнун ҷавоб додан хост. аммо ҳеҷ гап не, чизе ки мешава ба хубӣ мешава. рақибро ба наздикӣ мефаҳмед. ин вохӯрии ду ҷанговар мешавад, ки мухлисони алоҳидаи худро доранд. ба фикри шумо ӯ кист? навиштааст Одилов. дӯстон, ростӣ аз аввал маълум буд, ки ин муҳориба намешавад. барои ҳамин бисёриҳо ин чизро медонистанд. аммо чемпион Фаридун Одилов умедвор буд, ки ин муҳориба баргузор мегардад ва барои чемпион ин кори хуб нашуд. аз рӯи эҳтиром бояд, ки ба ӯ ин чизро мегуфтанд, то ин ки ӯ вақт ва маблағи худро сарф намекард. аммо ҳеҷ гап не дӯстон. Фаридун чемпион аст ва ӯ аз Шилименко дида болотар аст. акнун Шилименко бояд, ки зора зана, то ин ки ба ӯ муҳориба зидди чемпион ташкил кунанд. дӯстон, ин буд хабарҳои тозатарини имрӯза. ҳатман фикру ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен, то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона, ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст, ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед.